бобои Абдуллаҳай ронандаи микроавтобуси хатсайри рақами 3 буда ҳамарӯза аз соати 7 субҳ то 19 бегоҳ чамбараки нақлиёташро тоб медиҳад ва мусофиронро ба манзилашон мерасонад. Абдуллаҳай Абдуқодиров 70 сола мебошад. Новобаста аз 39 сол дар хизмати халқ аст. 52 сол эси рул метавам. Дурни ҳамин ба омда ман аин пеш автобусам ҳай ки мегаштам. Автобуси худам кади кор кадаги ман. Лини нову пролетар ба кор кадаги 11 сол. Мана мондагиш ба омда истода ман ин 2007 من маршрутка омда кор кардосиам 13 сол эси ман ҳамин ҳозир линию кор кардосиам. ягон ушку ман ҳисоби ҷанҷол ванҷол нихак бачо ки ҳамаш бачон лағ мебинад мана чуки шофири кӯна ҳаям ман инҷава. Абдуллаҳай бобо мегӯяд мунтазам аз ташхиси духтур мегузарад ва ягон шикояте аз саломатиаш надорад. собиқаи ронандагии 52 сола дошта нисфи зиёди он нақлиёти мусофиркашонии автобусро идора кардааст. як муддат ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба Федератсияи Русия низ рафт. онҷо ҳам мусофиркашонӣ намуд. айни замон Абдуллаҳай бобо бо микроавтобуси тамғаи Мерседес Спринтер кору фаъолият бурда ба сокинон хизмат мекунад. ман ҳамин духтур ба рафта ман правома нав кардам, чишмома гузарондам. танама сиҳатчи ҳамаша духтур гузаштаги ман. ман ҳамин сол правома нав кардам ман. барои ҳамин ваишки ҳамин мошин ба кор кардаги адам гуфта. манша касбам бул. аку ҳаминаша маъқул кардаги ман. бобои Абдуллаҳай шахси хайрхоҳ буда мусофироне ки ҳаққи роҳгироро пардохт карда наметавонанд бемузд то манзилашон мебарад. ҳамчунин ба хешону ҳамсоягони худ низ ҳамеша ёрии амалии худро мерасонад. Абдуллаҳай бобо мегӯяд дар шароити пандемияи коронавирус ба ҳолати санитарии нақлиёти мусофиркаш диққати ҷиддӣ дода аз ҳар вақта бештар тозагии дохилу беруни онро таъмин мекунад. гузашта аз ин муосафети ронанда ҳамарӯза мардумро огоҳ менамояд ки бениқоби тибби ба нақлиёти мусофиркаш савор нашаванд. ман агар пассажирҳо шинадага мо ҳаво мефаҳмонем ки лиқоботону кунтонбе лиқоб надорад то мошин ба ин худаш касали омдагӣ анча вазбин гуфта ҳамо шумо мефаҳмонем ҳами ҳавоям. гилдаракомо якташ барои хайр кади наистимага ин корро намерад хайр ка истодан дар кор ҳамин одамаам мегӯям ки сахт нашавитон мисол ба ҳамин гадо таги дарба биёд агар вай ҳамту нагуселон ягон чиз те дасташ ба вай ҳамуна ба умед омад ки ҳамин даргоҳ ягон чиз мегирам гуфта. Меҳрод Ҷалолов пулчинаки хатсайри 3 ҳамроҳи Абдуллаҳай бобо кор мекунад. ӯ аз сабаби пандемия ба хориҷи кишвар рафта натавонист. зеро Меҳрод аслан донишҷӯ буда мебоист дар Русия таҳсили худро идома диҳад. ресе мерафта юдам гузаштам бюджетный охи самолёт рус фақат вай завод гражданиной мемонад мо мумкин не кутоски январ мепаридам ҳама рифтим ма наштим то дистанцион мехондосим. ҳоло писар ва ҳам набераи Абдуллаҳай бобо дар хатсайри 3 фаъолият доранд. фарзандону наберагон низ касби падарро идома дода истоданд. Абдуллаҳай бобо тамоми кормандони хатсайр хурду калонро насиҳат намуда ба роҳи рост ҳидоят мекунад. сарвари хатсайри рақами 3 Бахтиёр Калонов мегӯяд бобои Абдуллаҳай шахси софдилу меҳрубон мебошад. худ намунаи ибрат асту наврасону ҷавононро низ ба меҳнати ҳалол талқин мекунад то дар зиндагӣ ба ягон мушкилие рӯбарӯ нашаванд. ронандаи мо шахси 70 сола Қодиров Абдуллаҳайко ман мешавад гуфтани ки вай шахси ба удоб рафтор муомилашон на ҳама ронанда вокили насиҳатгӯи ҳамин хайромо гӯйма мекард. дидам одами саломатишон на рафторашон баъзи бачаҳои ҳозам саломатишон на гуфта мешавад шахси коргаро кати мо 10 сол ише кор мекунам. сири бардамии Абдуллаҳай бобо бо тарзи ҳаёти солим машғул буданаш аст. ҳамарӯза аз рӯи ҷадвали корӣ 5 маротиба нақлиёти мусофиркашонии Абдуллаҳай бобо аз як нуқта то нуқтаи дигар ҳаракат мекунад. вай бо меҳнати ҳалоли худ зиндагии осоишта мегузаронад. бобои Абдуллаҳай соҳиби 3 фарзанд 12 набера ва 4 абера мебошад. фарзандону наберагонашро низ дар рӯҳияи меҳнатдӯстӣ тарбия мекунад. гузориши Ганҷина Олим ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.